исалом Турғунҷон Жураевич соли тавлидаш 1985 зодаи ноҳияи шаҳри Тус, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе қаблан барои содир кардани ҷинояти авбошӣ суд шудааст. ин дафъа дар содир кардани ҷиноятҳои дар моддаи 138 ва 139 пешбинигардидаи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста мешавад. Номурда бо як нафар зан, ки дар тарбияш ду фарзанди ноболиғ дорад, бо тариқи никоҳи мусалмонӣ оила барпо намуда зиндагии якҷоя доштааст. ҳангоми дар хона набудани ҳамсараш дар чанд ҳолат Исанов Турғунҷон нисбати фарзандони ноболиғе, ки ҳамчун фарзанд қабул намуда будааст, кирдорҳои бадахлоқона содир кардааст. ҳафтаи равон дар суди шаҳри Душанбе мурофиаи судии номбурда ба анҷом расид ва бо ҳукми суд айбдоршаванда якумра аз озодӣ маҳрум гардид. Суд ҳукм кард Исанов Турғунҷон Жураевич бо моддаи 138 қисми 3 банди А ва 139 қисми 4 банди А Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда ба ӯ ҷазоҳои зерин таъин карда шавад. Бо моддаи 138 қисми 3 банди А Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар номи якумра аз озодӣ маҳрум сохтан. Бо моддаи 139 қисми 4 банди А Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар номи маҳрум сохтан азои ба муҳлати 20 сол мутобиқи талаботи қисми 4 моддаи 67 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба Исанов Турғунҷон Жураевич барои маҷмӯи ҷиноятҳо барои ҷазои сабуктарро дар бораи гирифтани ҷазои якумра аз озодӣ маҳрум сохтан, ҷазои ниҳоии якумра аз озодӣ маҳрум сохтан бо ҳатмо намудани ҷазо дар калони исрои дорои низомаш махсус таъин карда шавад.